Ассалому алайкум, ҳамватанони азиз, хуш омадед ба канали мо. хоҳаракону гулдухтаракони азиз, онҳое ки дар хона нишаста мехоҳанд даромади хуб ва маоши хуб дошта бошанд, ҳамаи хоҳишмандонро ба гурӯҳи худ, ки аксарият аллакай бо маоши хубу ҷоизаҳо сазовор гардиданд, ба компанияи Фаберлик даъват менамоям. кор ягон душворие надорад, танҳо тариқи телефон асту халос. шумо метавонед дар хона нишаста даромади хуб ба даст оред ва маҳсулотҳои моро бо таҳфифҳои хело ҳамдастрас ба даст оред. хоҳишмандон метавонанд тариқи WhatsApp ба мо муроҷиат намоянд. субҳи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. хоҳарону модарони азиз, хуш омадед ба канали мо. имрӯз бароятон боз як влоги нав омода намудам. марҳамат, то охири тамошо кунед, лайк моданро фаромӯш накунед. тамошобинони азиз, ана ҳамин қадар шир ҷӯшидам. ҳозир каша мепазем 2,5 литр тақрибан. ана ин гулҳои зебои мо, турецкий гвоздика. барои оламон мерасад ва рӯзи якшанбе, ҳар ҳафта рӯзи якшанбе рафта боз аз бозор шири гов, шири натурални харидорӣ мекунам. ҳамин хел аз шири гов кати бошад ҷурғот тайёр мекунам. имрӯз дӯстон каша мепазем. субҳонаи мо афсинои каша мешавад. марҳамат, то охири влоги моро тамошо кунед, лайк монданро фаромӯш накунед. шуштам, качисаҳошон беҳад нағз будааст. ина бинед, рангаш дигар нашуд, умуман наоборот боз яркитар шуд. дар ин ҷо ба магазини светофор омадем ва каме бароятон навор кардам. Ризикуйте. Хорошо, Нархтыны дирами. нархашкини. Керамика. ана тамошобино, результат. Пардаро кашол кардем.
Фарух. Это привидение увидел. Я увидел. Наиграем туда, да? Будет? Нет, это наша камера. Вот всё. Ужини мо қариб тайёр шуд. Котлет, пюрекаки ва ҳозир об межӯшад. Боз лапша медозам гречневӣ. Ана ин хел гречневӣ лапша бо салат. навори имрӯзаи мо ҳам ба охир мерасад. То наворҳои оянда худо нигаҳбони мо ва шумо бошад.